در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти ҷумҳурии тоҷикистон изҳор доштанд 1 миллион ҷойи кор ташкилу муҳоҷират 60% кам шуд. дар тоҷикистон насли боқуввати шоҳмотбозон ба воя мерасанд. ҳукумат беҳтарин тарабхонаи душанберо эълон кард. намоҳанги манежа дуюмин номдортарин аз миёни иштирокдорони евровидение шуд. сабаби лахтшавии хун аз ваксинаи AstraZeneca маълум гардид. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки наврӯз ҳамчун бузургтарин оини мардумӣ таърихи беш аз 6000 солро дар бар мегирад ва ин падидаи асили фарҳангӣ ҳаргиз кӯҳнашавиро намепазираду дар ҳама давру замонҳо ҳамқадаму ҳамқисмати мардуми мо боқӣ мемонад. дар ҷаҳонбинии ниёгони мо наврӯз таҷассуми пирӯзии нур бар зулмот, гармӣ бар сардӣ ва хубӣ бар бадӣ мебошад ва табиист ки чунин суннати пурарзиши табиӣ ва инсондӯстонаву хайрхоҳона ба ҳеҷ гуна маҳдудият тобеъ намекардад, изҳор доштанд роҳбари давлат. президенти мамлакат изҳор намуданд ки ҳавзаи тамаддунии наврӯз дар тӯли таърихи дуру дарози мавҷудияти он қаламрави минтақаҳои мухталифро фаро гирифта фарҳанги халқу миллатҳои гуногуни оламро рангорангу ғанӣ гардонидааст ва беҳуда нест ки мардуми дунё ҳамдигарро бо ибораи зебои тоҷикии наврӯз муборак таҳният мегӯянд, изҳор доштанд пешвои миллат. дар идома аз ободкориҳо суҳбат карда соҳибкоронро ба ташкили ҷойҳои нави корӣ барои ҳамватанон даъват намуданд. дар натиҷаи тадбирҳои амалӣ намудаи ҳукумати мамлакат ва бо дастгирии соҳибкорони бонангу номуси мо танҳо дар 7 соли охир дар кишвар беш аз 1 миллион ҷойи корӣ таъсис дода шуда шумораи шаҳрвандоне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд 60% коҳиш ёфт, изҳор доштанд роҳбари давлат. президенти мамлакат зарур хонданд ки минбаъд низ амалисозии ҳадафи стратегии саноати кунонии кишвар рушди соҳаи кишоварзӣ ва муҳайё кардани ҷойҳои нави кориро вусъат дода бо ҳамин роҳ шиддати муҳоҷирати меҳнатиро паст намоем. роҳбари давлат бо зикри он ки баҳор фасли зудгузар мебошад таъкид намуданд ки тибқи пешгӯии созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ва коршиносони сатҳи ҷаҳонӣ соли 2021 барои мардуми сайёра яке аз солҳои вазнинтарин ва ҳатто ҳалокатбор хоҳад буд. дар чунин шароит мо бояд боз ҳам бештар заҳмат кашида ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзоиш диҳем ва нагузорем ки мардуми мо аз лиҳози таъминот бо маводи ғизоӣ танқисӣ кашанд ва муҳтоҷи дигарон шаванд, таъкид карданд президенти мамлакат. афзун бар ин ба кишоварзон ва ҳамаи онҳое ки дар ихтиёри худ як ваҷаб замин доранд муроҷиат карда даъват намуданд ки бо истифода аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ кишти зироатҳоро сари вақт анҷом диҳанд, аз як замин дусе ҳосил рӯёнанд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро зиёд намоянд. илҳом Юнусов, ноиби президенти Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон мегӯяд дар ҷумҳурӣ насли пурқуввати шоҳмотбозон камол ёфта истодааст. дар шаҳри Душанбе мусобиқаи шоҳмот бо иштироки зиёда аз 70 шоҳмотбози синну соли гуногун доир гардид. дар мусобиқа байни мардон 51 нафар ширкат варзида ғайриинтизор Ҷалолиддин Илҳомӣ 13 сола бо касби 75 имтиёз аз 9 холи имконпазир дар байни калонсолон ғолибият ба даст овард, хабар додааст сомонаи телевизионии варзиш. манбаъ афзуд бо касби ҳамин миқдор имтиёз Меҳриддин Шарифови 17 сола зинаи дуюми мусобиқаро миёни мардон ишғол намуд. медали биринҷии мусобиқаро Шаҳром Салимови 19 сола соҳиб шуд. ин гувоҳи он аст ки дар Тоҷикистон насли бештар ба қувваттари шоҳмотбозон ба воя мерасад, иброз дошт ноиби президенти Федератсияи миллии шоҳмот, роҳбари Федератсияи шоҳмоти Душанбе Илҳом Юнусов. ба иттилои сомона дар рақобатҳо байни занон 22 нафар ширкат варзида мутриба Ҳутамӣ бо касби 9 имтиёз аз 9 холи имконпазир бори навбатӣ ба пирӯзӣ ноил гардид. зинаҳои дуюму сеюмро миёни занони шоҳмотбоз Сарвиноз Каримова ва Шукрона Мазҳабова ишғол намуданд. рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, бо имзои қарор дар бораи баргузории озмуни беҳтарин тарабхонаи пойтахт ҳадафи онро рушди соҳибкорӣ, ҳавасмандгардонии соҳибкорон, беҳтаргардонии сифати хидматрасонӣ ва муаррифии фарҳанги меҳмоннавозӣ хондааст.
комиссияи даври шаҳри озмуни беҳтарин тарабхона дар шаҳри душанбе эълон кард ки ғолиби даври шаҳри озмун тарабхонаи шарбат мебошад. роҳбарияти шарбат ҷоизаи ғолиби озмуни беҳтарин тарабхонаи шаҳри душанбе дар соли 2020 ва диплому тӯҳфаҳои хотиравии раиси шаҳри душанберо соҳиб гардид. иттилоъ додааст котиботи ҳукумати пойтахт. манбаъ афзуд ҳамзамон ба тарабхонаҳои яккасарой, дидор, шаҳри сабз ҷойҳои ифтихорӣ дода шуда ба онҳо низ сипосномаю тӯҳфаҳои хотиравии раиси шаҳри душанбе тақдим гардид. котиботи шаҳрдорӣ тавзеҳ дод ки дар асоси низомнома тарзи дастархонороӣ, тарзи хизматрасонии пешхизмат, муносибати пешхизматону масъулини тарабхонаҳо бо мизоҷон, тарзи дурусти оро додани дастархон бо маҳсулоти хӯрока ва истифодаи санъати баланди ороишӣ ва ғояҳои мухталифи сарошпаз ва дигар нишондодҳо ба инобат гирифта шуданд. намоҳанги Russian Women ки бо он манижа сангин тоҷик духтари муқими Русия дар озмуни Евровидение баромад мекунад, аз миёни иштирокдорони ин мусобиқа дуюмин машҳуртарин арзёбӣ мешавад. ҳоло намоҳанги ӯ дар шабакаи YouTube беш аз 4,5 миллион тамошобин пайдо намудааст, дар ҳоле ки таронаи ӯ ба ин шабака санаи 10 март роҳ ёфт ва аз ин миён танҳо 9 рӯз сипарӣ шудааст. ҳоло дар радабандии машҳуртарин намоҳанг ки бояд дар Роттердам садо диҳад, гурӯҳи Ҳаренси Сербия бо суруди локо-локо мебошад. аммо намоҳанги ин гурӯҳ рӯзи 5 март ба шабакаи YouTube роҳ ёфт ва то ин муддат онро 4,7 миллион бор тамошо карданд. мутахассисони олмон сабаби лахтшавии хун ва маргу мири одамон бар асари гирифтани М аз ваксини AstraZenecaро дақиқ намуданд, хабар медиҳад НДР ТВ. ин тадқиқотро кормандони донишгоҳи Грейсвалд гузаронидаанд. бо сабаби афзоиши ҳодисаҳои лахтшавии хун пас аз истифодаи AstraZeneca, онҳо бо институти Пол Эрлих, ки ҳамчун танзимгари дорусозии олмон хидмат мекунад, тамос гирифтанд ва аз 6 беморе ки таъсири манфӣ доштанд намунаҳои хунро талаб карданд. дар ҷараёни кор олимон муайян карданд ки вақте ваксин ба организм ворид мешавад, он ба фаъолшавии тромбозитҳо мусоидат мекунад. ба гуфтаи коршиносон, маҳз ин механизм ки дар баъзе одамон пас аз гирифтани ваксини AstraZeneca оғоз меёбад, боиси пайдо шудани лахтаҳои хун дар мағзи сар мешавад. чунин тадқиқот ба олимон имкон дод ки онҳо роҳи муассири табобатро дар сурати сар задани чунин мушкилӣ пайдо кунанд ва бояд доруҳоеро тавсия диҳанд ки лахтшавии хунро пешгирӣ мекунад. аммо олимон мегӯянд ба хотири чораи эҳтиётӣ дору бар зидди тромбозро пешакӣ ба организм ворид кардан мумкин нест. коршиносон қайд карданд ки табобатро бо он танҳо пас аз ташаккули лахтаи хун бояд шурӯъ кард. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоъотии хабар. то барномаи дигар танзияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.